салому алайкум дӯстони азиз, инак боз мехоҳем хабарҳои наву тозаро пешкашатон гардонем. таронаи нави қадами қурбон ғути ғутуд мекунум мандала ғутуд мекунум. қадами қурбон овозхони тӯйгарди тоҷик ки як сол пеш нахустин клипаш дар ютуб нашр шуд, рӯзи 18 март клипи наваш бо номи мандала ғутро пешкаши мухлисони худ кард. ин клип мисли клипҳои қаблии қадами қурбон пур аз танзу шӯхиро дар байни як ҳафта дар канали BC Cinema TJ дар ютуб 221 000 нафарро тамошо карданд. сужаи клипи мандала ғут чунин аст. дӯстони азиз, ба шабакаи Қадамшо Исоев обуна шавед ва гузоштани лайкро фаромӯш насозед. қадами қурбонро дар деҳаашон ба ҳашар даъват мекунанд ва қадами коргурез бо дили нохоҳан ба ҳашар рафта аз раиси маҳалла барои доимо гурехтанаш аз корҳои ҷамъиятӣ хеле гап ҳам мешунавад. қадам баробари ҳамдиҳагон як муддат ба кор мечаспад, вале вақте мебинад ки духтари зебое аз роҳ мегузарад, боз аз ҳашар гурехта савори хар духтарро дунбол мекунад ва ӯро ба гап афтонда ба хонаашон меорад ва ба модараш мегӯяд ин келинатон аст, ягон заҳру зуқум биёр ки бихӯрем. модари ба ҳайрат афтодаи қадам аз духтар мепурсад чӣ тон кунум, ғути ғуттон кунум ё мандала ғуттон бикунум. духтар мепурсад ғути ғуташ чӣ асту мандала ғуташ чӣ аст. модари қадами қурбон мегӯяд ғути ғуташ қурутоб асту мандала ғуташ шакароб. агар не ғути ғут кунед, мегӯяд духтар. клип бо лаҳзаҳои таҳия ва ба табақ кашидани ғути ғут ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, агар ба шумо ё ба дӯстонатон билетҳои арзон дар кор бошад, пас ба шумо авиакомпанияи Қадамшо Исоевро тавсия медиҳем. ба рақамҳои дар экран буда занг занед ва билетҳоро бо нархҳои дастрас харидорӣ намоед.